به نام خداوندی بخشاینده مهربان. سلام برادران و خواهران گرامی، هموطنان ارجمند، زبان آموزان عزیز. درس یکم است از سلسله درس‌های روسی برای نوآموزان. الفبای زبان روسی: ا ب ب و و گ گ د د ای یا ژ ژ ز ز ای کراتکه ک ال ام ان او پ ر اس ت او اف خ څ چ ش твердый знак мягкий знак ю я. این بود درس یکم. تا درس نوبتی خدا نگهدار. به نام خداوندی بخشاینده مهربان. سلام همدیاران عزیز، زبان آموزان گرامی. درسی دوم است از سلسله درس‌های روسی برای نوآموزان. الفبای زبان روسی: حرف ا. ابریکوس. در زبان روسی اودارنیا میگویند، یعنی به زبان توجیکی علامت زده ترجمه می شود. اودارنیا گفته یکی از هجاهای کلمه را نظر به دیگر هجاها دراز کشیدن، این را اودارنیا میگویند. ابریکوس. اودارنیا در کلمه ابریکوس در هجای آخران است. ابریکوس. افتوبوس. اربوز. ابریکوس زردالو، افتوبوس اربوز تربوز. در زبان روسی بعد از حرف و اگر حرف ت آید، پس حرف و ف تلفظ کرده می شود. مثل کلمه اوتوبوس می نویسیم و افتوبوس می خوانیم. و در کلمه وتورنیک یعنی سه شنبه، وتورنیک می نویسیم و فتورنیک می خوانیم. در کلمه وسیو همه می نویسیم وسیو، اما تلفظ میکنیم فسیو. همه یعنی که تمام ترجمه می شود.
ин буд дарси дуввум. То дарси навбатӣ, худоҳофиз. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом ҳамдиёрони азиз, забономӯзони гиромӣ. дарси саввум аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи б. банан, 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 баран, баран, брат, брат. банан мавз банан, баран гӯсфанд, брат бародар. ин буд дарси саввум. то дарси оянда, худо нигаҳдори шумо буд. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом дӯстони арҷуманд, забономӯзони бениҳоят азиз. дарси панҷум аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи г. г. глаз, глаз, глаз чашм. гранат, гранат, гранат анор. груша, груша, груша нок, муруд. ин буд дарси панҷум. то дарси навбатӣ, худо нигаҳдори якояки шумо бод. ба ёди зулҷалоли бебаҳоям, ба ёди зулҷалоли бебаҳоям биёрам ин суханҳо бар забонам. салом ҳамдиёрони азиз, забономӯзони гиромӣ. дарси шашум аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи д. д. дедушка, дедушка, дедушка бобо. дерево, дерево, дерево дарахт. дом, дом, дом хона, манзил. ин буд дарси шашум. то дарси баъдӣ, худо нигаҳдори шумо бод. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом ҳамватанони азиз, забономӯзони гиромӣ. дарси ҳафтум аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи э. э. египет, египет, египет миср. еда, еда, еда таом, хӯрок. если, если, если агар. ин буд дарси ҳафтум. то дарси оянда, худоҳофиз. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом дӯстони азиз, забономӯзони арҷуманд. дарси ҳаштум аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон.
алифбои забони русӣ ҳарфи ё, ё, всё, всё, ёж, ёж, ёлка, ёлка, ёлка. ҳарфи в дар ин ҷо ф талаффуз шуда истодааст. ҳарфи в вақте ки баъд аз ҳарфи в ҳарфи с ояд ё ҳарфи т ояд, дар ин сурат ҳарфи в ф талаффуз карда мешавад. лекин дар ин бора, дар хусуси ин қоида дар дарсҳои оянда ба шакли муфассал хоҳем гуфт. всё тамом. маъзарат. всё гуфта маънояш тамом. ёж маънояш хорпушт. ёлка маънояш арча. ин буд дарси ҳаштум. то дарси навбатӣ. худо нигаҳдор. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом дӯстони арҷуманд, забономӯзони гиромӣ. дарси нуҳум аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи ж, ж, жарка, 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 гарм. жираф, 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 зарофа. журнал, журнал, журнал ё шакли ҷамъаш журналы, журналы, журнали, маҷалла. ин буд дарси нуҳум. то дарси навбатӣ. худоҳофиз. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом ҳамдиёрони азиз ва забономӯзони гиромӣ. дарси даҳум аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи з, з, завод, завод, завод. заяц, заяц, заяц. земля, земля, земля. завод корхона, заяц харгӯш, земля замин. ин буд дарси даҳум. то дарси навбатӣ. худоҳофиз. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом ҳамватанони гиромӣ, забономӯзони арҷуманд. дарси ёздаҳум аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи и, и. ишак, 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 хар. идти, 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 рафтан. инжир, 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 анҷир.
ин буд дарси 11 то дарси навбатӣ. худо нигаҳдор. дуруд ҳамдиёрони азиз ва забономӯзони муҳтарам. дарси 12 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи и краткое ва садои ёки овози ро дорад. найти кофтан, ҷустуҷӯ кардан, пайдо кардан. Йемен кишвари Яман, давлати Яман ки дар тарафи ҷануби Саудӣ аст, кишвари Саудӣ. ва калимаи йогурт ба забони шумо нест йогурт тарҷима шудааст. вай аз ҷурғот ва дар дохилаш баъзе мевагиҳо низ ҳаст. аз ҷурғот тайёр карда шудааст. яъне ҷурғоти ширин ҳам гӯем мешавад ё ин ки ҷурғоти мевадор. лекин дар тарҷумаҳо нигаҳ кардам йогурт тарҷима шудааст. ин буд дарси 12 то дарси навбатӣ. худо нигаҳдор. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом ҳамдиёрони азиз, забономӯзони гиромӣ. дарси 13 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи к. Корова, гов. Картофел, картошка ё себи заминӣ. кружка, ҷоми фулӯзӣ ё сафолии дастадор. гилосак низ омадааст дар баъзе луғатномаҳо. ин буд дарси 13 то дарси навбатӣ. худо нигаҳдор. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом омӯзандагони гиромӣ, ҳамдиёрони арҷуманд. дарси 14 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи л. лев шер. лимон. мо тоҷико лимон ҳам мегӯем, лекин дар забони тоҷикӣ форсӣ лимӯ мешавад. лимӯ. лук пиёз. хуб, ин буд дарси 14.
то дарси навбатӣ. Худоҳофиз. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. Салом, забономӯзони гиромӣ. дарси 15 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи м. медвед, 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 медвед. хирс. машина, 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 машина. мошин. морков, морков, морков. сабзӣ ё бехӣ ва зардак низ дар луғатҳо омадааст. ин буд дарси 15. то дарси дигар. худоҳофиз. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом, бародарон ва хоҳарони забономӯз. дарси 16 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи н. насос, насос, насос. насос дар забони тоҷикӣ низ насос гуфта мешавад, ном бурда мешавад. ножница, ножница, ножница. ножница шакли танҳои калима аст. дар инҷа ножници омадааст. ножници, ножници, ножници. қайчи, миқроз. носорог, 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 носорог. носорог, носорог як намуд ҳайвон. фикр мекунам дар куҷое, дар кадом фарҳанге ё китобе дида будам ки як шоха тарҷума карда буданд ё навишта буданд. лекин насарог ба забони тоҷикӣ насарог аст ва шояд як шоха низ гӯянд ин ҳайвонро. ин буд дарси 16 то дарси навбатӣ. худо нигаҳбон. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. дуруд ҳамдиёрони азиз, забономӯзони гиромӣ. дарси 17 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи о. овоши, овоши, овоши. овоши мешавад. шакли ҷамъи калима аст. шакли танҳо овош, овош. лекин дар худмон дар забони тоҷикӣ яъне чӣ ба шакли танҳо ё чӣ ба ҷамъ сабзавот мегӯем. яъне сабзавотҳо ба ростӣ нашунавидам ман. сабзавот, овоши, сабзавот. адин, адин, адин. адин рақами як, як. очки, очки, очки. очки айнак. мо тоҷикон дар бисёре ҳолат
очки низ истифода мебарем, лекин очки ба забони русӣ аст, ба забони тоҷикӣ ва форсӣ айнак мешавад. ин буд дарси 17 ва то дарси навбатӣ худоҳофиз. ба номи худованди бахшояндаи меҳробон. салом омӯзандагони гиромӣ. дарси 18 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи п. п п петух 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 хурус. пирамида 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 ба забони русӣ ҳам пирамида мешавад, ба забони тоҷикӣ ҳам пирамида мегӯем. гоҳ аҳром ҳам истифода мешавад. калимаи аҳром агарчанде калимаи арабӣ аст, лекин дар забони тоҷикӣ гоҳо калимаи аҳром низ истифода мешавад. пирамида як чихе ки дар расм мебинем, як кӯҳи чоркунҷашакл дар миср ҷойгир шудаанд. сета ё чорта ҳастанд. сета бузург аст ва дута ё сета дигар кӯчак хурд ҳастанд. бинобар ин инҳо ҳамаашонро аҳромот мегӯянд. ба забони арабӣ аҳромот ва ба забони тоҷикӣ гоҳо аҳромҳо истифода мешавад. помидор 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 ба забони тоҷикӣ помидор истифода мекунем. мо тоҷикон, мардуми тоҷик, тоҷикистониён помидор истифода мекунем, агарчанде калимаи русӣ аст. ба забони тоҷикӣ, форсӣ, яъне адабии тоҷикӣ ё фотилаҷон мешавад ё фотимаҷон. фотимаҷон яъне каме ба забони ба номи инсон ё ба номи духтар вобастагӣ дорад, лекин фотилаҷонаш каме муносибтар аст. фотилаҷон. ирониҳо гӯҷафарангӣ мегӯянд. гӯҷафарангӣ гӯҷафарангӣ. помидорро гӯҷафарангӣ мегӯянд. хуб, ин буд дарси 18. то дарси навбатӣ худоҳофиз. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом дӯстони арҷманд. дарси 19 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи р. р р. рубашка рубашка рубашка. курта, пироҳан. рис рис рис. биринҷ. риба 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 риба. моҳӣ. ин буд дарси 19 то дарси навбатӣ худоҳофиз. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом забономӯзони азиз. дарси 20 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи с. с с. сердце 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 сердце. дил. қалб ҳам мегӯем. қалб аз забони арабӣ гирифта шудааст. слон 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 слон. фил ё пил.
стул, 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 курсӣ ё сандале. дар забони мо тоҷикон гоҳо стал мегӯям ки стол мегӯям ё ки стул мегӯям, ҳамаш ба забони русӣ ҳастанд. Ба забони тоҷикӣ ба забони русӣ стол стул, ба забони русӣ стол стул, ба забони тоҷикӣ мизу курсӣ мешавад. Мизу курсӣ. хуб, ин буд дарси 20. то дарси навбатӣ, худоҳофиз. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом забономӯзони гиромӣ. дарси 21 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи т. тарелка, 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 лаъли ё табақ. телефон, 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 телефон дигар дар ҳама забонҳо тақрибан телефон тарҷума мешавад. тетрад, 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 дафтар. хуб, ин буд дарси 21. то дарсҳои навбатӣ, худо нигаҳдор. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом донишомӯзони азиз. дарси 22 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи у. у, у, укроп, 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 укроп ба забони тоҷикӣ шибит мешавад, гарчанде ки аксари тоҷикон укроп мегӯянд. укроп, тарҷумаи укроп шибит аст. шибит. утюг, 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 утюг ба забони тоҷикӣ утӣ ё уту ё дарзмол. яъне уту низ ҳаст тарҷумаш ва дарзмол низ мегӯянд ва утӣ низ омода аст. уха, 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 гӯш. хуб, ин буд дарси 22. то дарсҳои навбатӣ, худоҳофиз. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом дӯстони азиз, забономӯзони арҷуманд. дарси 23 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи f. f, f. флаг, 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 флаг тарҷумааш байрақ, байрақ. фотоаппарат, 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 фотоаппарат. суратгирак ё ҷиҳози аксбардорӣ. фрукти, фрукти. ҷамъ аст калимаи
меваҳо тарҷумааш мешавад, лекин танҳо шакли танҳош дар инҷа навишта шудааст фрукт, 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 фрукти, фрукти, фрукт, фрукти, мева ё меваҳо. хуб, ин буд дарси 23-ум. То дарсҳои навбатӣ, худо нигаҳдори шумо бод. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом донишомӯзони гиромӣ. дарси 24-ум аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. хоб, мо шумо расидем ба ҳарфи ха. ха алифбои забони русӣ, ҳарфи ха. ха. хлеб, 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 хлеб. хоб, хлеб, нон. холодильник, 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 яхдон ё хунуккунак. хурма, хурма, хурма. хурма ба забони тоҷикӣ хурмо. маълумоти амиқ надорам ки калимаи хурмо аз забони тоҷикӣ ба забони русӣ гузаштааст ё аз русӣ ба тоҷикӣ. хулос ҳамин меваро дар забони русӣ хурма мегӯянд ва ин дар забони тоҷикӣ хурмо аст. хоб, ин буд дарси 24-ум. то дарсҳои навбатӣ, худо нигаҳдор. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом донишомӯзони гиромӣ. дарси 25-ум аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ, ҳарфи с. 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 ин ҳарф дар забони тоҷикӣ, дар алифбои забони тоҷикии ҳозира вуҷуд надорад. он бо тарафи дандонҳои пеш талаффуз карда мешавад. ц. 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 забонро дар дандонҳои поёнӣ, яъне дар дандонҳои пеш қисми поёнӣ мегузорем ва мисли ин ки т ва с мегӯем. т ва с-ро агар тез талаффуз кунем ц мешавад. ц. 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 хоб, ин ҳарф шабеҳи худро дар алифбои забони арабӣ дорад, валекин 100% не, як каме монандӣ дорад. мисли ҳарфи сеи се нуқта. се. се ба дандонҳои пеш талаффуз карда мешавад, лекин дар забони арабӣ т ва с намегӯем, се тоқа. се. се. валекин ин ц аст. ц. ц. ҳарфи ц. цветок, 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 гул. хоб, цирк, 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 цирк. цирк ба забони тоҷикӣ сирк мегӯянд, лекин сеи оддӣ, яъне сее ки дар забони тоҷикӣ аст, ана инҷо сирк. сирк.
сирк бинои мудаввари саҳнааш воқеъ дар мобайн ва гирдогирдаш нишастгоҳ ки дар он ҳар гуна машқҳо нишон медиҳанд ва ҳайвонҳоро бозӣ медоронанд. яъне як биное ҳаст ки саҳнаш дар байни тамошобинон аст, дар байни тамошобинон, ва дар ин ҷо ҳар гуна нақшофарӣ ва ҳайвонҳо низ дар ин ҷо гоҳо бозӣ ҳайвонҳоро низ гоҳо бозӣ медоронанд. инро сирк мегӯянд. хоб цыпленок, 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 чӯҷа, чӯҷа, ба забони тоҷикӣ чӯҷа. дарси 25. то дарсҳои навбатӣ худо нигаҳдори якҳояки шумо бод. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом донишомӯзони гиромӣ, забономӯзони азиз. дарси 26 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи ч, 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 чаи китобӣ ва чаи дастнавис. чайник, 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 ба забони тоҷикӣ чойник. гоҳо дар баъзе минтақаҳо инро шояд қарабоӣ гӯянд. қарабоӣ, намедонам ин калима аз кадом забон гузаштааст. ба забони адабӣ чойник мешавад. хоб чиси, чиси, чиси. дар ин ҷо калимаи чиси а дорад, часи, лекин а хонда намешавад. байни и ва э ки хонда мегӯем, и ва э хонда мешавад. чиси, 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 си, чиси, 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 чиси соат. хоб чашка, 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 ба забони тоҷикӣ пиёла ё косачаи хурде ки мисли пиёла аст. яъне косачаҳои хурде ки барои шӯрбохӯрӣ, ё касе агар дар туркиё зиндагӣ карда бошад, косачаҳои хурд барои шӯрбохӯрӣ доранд. яъне ба ҳамон шакл, ба ҳамон монанд, ҳамонҳоро чашка мегӯянд. чашка ба забони русӣ, косача ё пиёла ба забони тоҷикӣ. ин шакле ки дар ин расм аст, гоҳо мо шумо кружка мегӯем, лекин ин кружка нест. кружка, кружка нест, калимаи русӣ аст, якамтар бузург аст. аз ин шашка дида, аз ин пиёла дида каме бузург аст. онро кружка мегӯянд, лекин ба ин шакл монанд, ба ин монандро чашка мегӯянд. хоб ин буд дарси 26. то дарсҳои навбатӣ худоҳофиз. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом донишомӯзони гиромӣ. дарси 27 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон.
алифбои забони русӣ ҳарфи ша ша ша. ҳарфи ша тарзи китобиаш ва тарзи навишт, яъне дастнавис чӣ гуна дар дафтарҳо навишта мешавад. шарф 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 гарданбанд. шкаф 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 ба забони тоҷикӣ ҷевон. шоколад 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 шоколад. дее ки дар ахири калимаи шоколад аст ба прагӣ талаффуз намешавад, байни т ва д талаффуз мешавад. мисол шоколад шоколад шоколад. касоне ки агар аз забони арабӣ бохабар бошанд, дар забони арабӣ калимаи ҳарфи д аз ҳуруфи қалқала аст. дар забони русӣ чунин нест, яъне ҳарфи д шоколад талаффуз намешавад, балки шоколад шоколад, яъне байни т ва д талаффуз мешавад. хоб шоколад дигар дар ҳама забонҳо тақрибан тарҷумааш шоколад аст. ин буд дарси 27. то дарсҳои навбатӣ худоҳофиз. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом ҳамзабонони азиз, донишомӯзони гиромӣ. дарси 28 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи ша ша. дар забони русӣ ду намуд ҳарфи ша аст, яъне ду ше аст. яке аз онҳо ша ша ғафз, яъне талаффуз мешавад, ва яке аз онҳо ки инаш ҳаст ша ша ша, яъне борик талаффуз мешавад. дар забони русӣ яъне мягкӣ ва твёрдӣ гуфтани гап ҳаст, яъне мулоим гуфтор ё тунук гуфтор ё борик гуфтор ва ғафз гуфтор, яъне ғафз талаффуз мешавад. инаш бошад борик, яъне мулоим ша ша ша. хоб ша китобиаш ва ҳарфи ша дастнавис. щётка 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 щётка. чутка низ тарҷума шудааст ва дар бисёри аз қомусҳо қаламму мегӯянд. қаламму қаламму. албатта қаламму ба он щёткаҳое мегӯянд ки яъне як мисли қалам даста доранд ва дар сараш яъне мисли ин пашмак ё ки зиҳ монанд як моддае дорад. мисли щёткаи дандоншӯӣ мегӯем мо, яъне ана онро қаламму гуфта мешавад. валокин ҳамин калимаи щётка дар ҳама ҷо қаламму тарҷума шудааст, яъне чутка ва қаламму чутка ва қаламму. шит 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 сипар, яъне як олати ҷангӣ ки дар ҷанг истифода бурда мешавад барои дифоъ аз худ. шит сипар. шука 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 як навъи моҳӣ аст, як навъи моҳӣ.
ва онро дар баъзе аз фарҳангҳо ё қомусҳо ё луғатномаҳо гӯем шуртан ва пайк ва ардакмоҳӣ тарҷума шудааст. шуртан, пайк ва ардакмоҳӣ. хуб, ин буд дарси 28. то дарсҳои навбатӣ. худоҳофиз. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом дониш омӯзони гиромӣ, ҳамдиёрони азиз. инак дарси 29 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. дар ин дарс мо ҳарфи твердизнакро барои шумо муаррифӣ менамоем. аслан ҳарф дар забони русӣ дар байни ҳарфҳои алифбо вақте меояд, мо ҳамчун ҳарф онро мешиносем. яъне шаклан ҳарф аст. яъне алифбои забони русӣ, яъне ҳарфи твердизнак мо гуфта метавонем. аммо ҳамчун овоз ё ҳамчун вазифаи ҳарфро иҷро намекунад. ин чигунае ки аз номаш маълум аст, твердизнак яъне аломати сакта, ба забони тоҷикӣ аломати сакта тарҷума шудааст. яъне чунки дар забони тоҷикӣ яъне калимаҳое ҳаст ки мисли калимаи саъд, баъд, бинобар ин сакта яъне истода ва ҳарфи дигарро талаффуз кардан дар забони тоҷикӣ чунин тарҷума шудааст. аммо дар забони русӣ твердӣ гуфта маънои твердӣ яъне дурушт, сахт, ғафсро медиҳад. маънои ғафс, дурушт ва сахтро медиҳад. знак гуфта аломатро мегӯям. яъне твердизнак аломати дурушт, аломати сахт, аломати ғафс. хуб, ғафсам тарҷума кунем мешавад. ин аломат дар аввали калима намеояд, яъне дар байн меояд ва дар гоҳо дар охири калима меояд. хусусан дар забони тоҷикӣ дар охир шояд зиёдтар бошад. хуб, калимаи объезд. хуб, ин вақте ки меояд вазифааш чи аст? вазифааш ин аст ки ҳарфе ки пеш аз ин ҳарф меояд, мисли ҳарфи б, ҳарфе ки пеш аз аломати твердизнак меояд, он каме ғафс талаффуз карда мешавад. ғафс, дурушт, сахт. ба ҳамин хотир твердӣ яъне сахт, дурушт номгузорӣ кардан ин аломатро. хуб, объезд. агар ин набошад чи? агар набошад абезд хонда мешавад. бинобар ин ин аломат дар ин ҷо омадааст ки ду ҳиҷоро аз ҳам ҷудо кунад ва ҳиҷои якум ғафс талаффуз карда мешавад ва ҳиҷои дуввум борик ва табиӣ талаффуз карда мешавад. объезд. дар забони русӣ ду аломат вуҷуд дорад ки яке далолат ба ғафс ё дурушт талаффуз кардани ҳарфи пеш аз он ҳарф меомадагӣ медиҳад ва ҳарфи аломати дигар мягкий знак. мягкий гуфта мулоим, нарм, ки он ҳам дар дарсҳои оянда хоҳем гуфт дар бораи он. хуб, объезд тарзи талаффузаш. объезд. яъне д ба пуррагӣ д талаффуз намешавад, мисли ин ки дар забони тоҷикӣ ё дар забони форсӣ дро пурра талаффуз мекунанд, ё дар забони арабӣ баъд дар забони арабӣ ва дар забони форсӣ ё тоҷикӣ мегӯянд
мераванд, меоянд, яъне д ро талаффуз мекунанд. аммо дар забони русӣ д ба пуррагӣ талаффуз намешавад ва камеш монанд ба ҳарфи т мекунад. яъне объезд, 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 объезд. т пурра ҳам нест ва д пурра ҳам нест. байни д ва т. объезд, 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 объезд. объезд маънояш чӣ хел бигӯем, маънояш давр задан, яъне аз як минтақа дидан кардан ва ба минтақаи дигар рафтан, ё ин ки тай кардан. хуб маънояш дар зери ин видео ҳаст, дар охири видео ба шумо нишон медиҳем. объезд яъне савора давр зада гузаштан, яъне ба мошин ё ба чизи савора давр зада ва гузаштан, аз паҳлӯи чизе гузаштан ва тай кардани ҷое. чӣ хеле ки дар расм ҳаст, дар ин аломат объезд навишта шудааст ва саҳм ё ишора ба ду тараф аст. яъне ба ҳамин роҳе ки шумо рафта истодаед дигар мумкин нест давом диҳед, яъне стоп дар инҷо навиштаанд, таваққуф ё истодан. объезд маънояш ё ба ин тараф объезд кунед ё ба ин тараф объезд кунед. яъне объезд кунед яъне чи? ё ба ин тараф тай зада гузаред ва ба ҳамун роҳи мехостагитон боз давом диҳед, ё ба ин тараф чӣ кунед? тай кунед ё давр занед ва дар ниҳоят ба ҳамун роҳе ки мехоҳед давом диҳед. яъне дар байни тоҷикон низ ҳамин калима вуҷуд дорад ки масалан мо объезд кардем омадем, яъне ба роҳи мустақим наомадему, ба як роҳи дигар омадем, яъне чӣ хеле дар расм аст, ба як роҳи дигар омадем ва дар ниҳоят ба ҳамун роҳе ки дар аввал будем пайваст шудем. яъне ҳаминро дар забони русӣ объезд мегӯянд. объезд исм аст, феълаш объехат, объездид, объехат, объездид, объездид, объездид. объездид яъне савора давр зада гузаштан ё тай кардани ҷое. хуб дар ҳамаи калимаҳо чӣ хеле ки дар ин калима гуфтем, аломати сакта ё твёрдизнак ҳамин вазифаро иҷро мекунад. яъне ҳарфи пеш аз ин аломат каме ғафз талаффуз карда мешавад. объявление, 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 объявление. яъне дар ин ҷо ударение ё аломати зада бигӯем дар ҳарфи е ҳаст, яъне объявление, объявление. аммо дар ин ҷо ҳарфи б каме ғафз талаффуз мешавад. объявление, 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 объявление. агар ин набошад чӣ? агар ин набошад пас объявление, объявление, объявление. аммо ин ки ҳаст объявление, объявление, объявление. объявление яъне тарҷумааш эълон. съёмка, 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 съёмка. агар ин набошад чӣ? съёмка, съёмка. яъне мулоим, борик, нозук талаффуз мешавад. агар набошад, вақте ки ҳаст пас каме ғафз ё дурушт ё сахт талаффуз мешавад. съёмка, съёмка, съёмка. съёмка яъне ба навор гирифтан, суратгирӣ кардан ё нақшабардорӣ кардан, нусхабардорӣ кардан, ба ҳамин маъно. аммо съёмка одатан ба маънои наворбардорӣ кардан, яъне як филмро наворбардорӣ кардан ё суратгирӣ кардан. хуб дар ин ҷо ба поёни ин дарс мерасем ва дар зери ин расмҳо хуб дар ин ҷо тарзи талаффуз ва маънаи ин калимаҳо ба забони тоҷикӣ навишта шуданд. метавонед аз ин ҷо ҳам нигоҳ кунед. хуб ин буд дарси 29
то дарсҳои навбатӣ худоҳофиз. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. Салом дӯстони азиз, забономӯзони гиромӣ. дарси сеюм аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. хуб, алифбои забони русӣ ҳарфи албатта ин ҳарф дар забони тоҷикӣ нест, монанди ин ҳарф ё монанди ин овоз, ва дар забонҳои дигар мисли забони англисӣ, арабӣ, дигар нест, аммо дар забони туркӣ монанди ин ҳарф ҳаст. мисли ин ки касе агар аз дарсҳои моро пайгирӣ дошта бошад, туркӣ барои навомӯзон дар алифбои забони туркӣ гуфта будем ки ҳарфи и ҳаст ва аст. дар ин ҷо низ алифбои забони русӣ ҳарфи ҳаст. яъне и забон ба поёни даҳон мефораяд вақте талаффуз мекунем. аммо ин ҳарфро вақте талаффуз мекунем, забон дар байни даҳон меистад ва бо коми даҳон талаффуз мекунем, яъне бо болои даҳон, яъне бо коми даҳон, яъне бо болои даҳон талаффуз мекунем. мисли мыла, агар и оддӣ бошад чи мила. фарқияташро мебинед, яъне мила. хоб, мила яъне собун. хоб, пилисос, дар ин ҷо низ пи не, балки пилисос. албатта ҳарфи е ҳамеша пилесос талаффуз намешавад, каме рӯ ба сӯи и дорад, яъне пилисос. албатта дар забони тоҷикиро тарҷумаашро чандкашак мегӯянд, аммо палесос талаффуз мекунем. албатта палесос нодуруст аст, тарзи талаффузи палесос, он пилисос талаффуз мешавад. тарзи дурусти талаффузи ин калима дар забони русӣ пилисос. хоб, пилисос чанд кашак. дим, дуд. агар ин набошад чи, яъне дар ҷои и оддӣ бошад, дим. вақте ки ҳаст, дим гуфта, яъне дудро мегӯянд. хоб, дар ин ҷо тарзи талаффузи калимаҳо бо ҳарфҳои тоҷикӣ ва тарҷумаашон. чандкашак, гардкашак низ тарҷума шуда аст. хоб, ин буд дарси сеюм ва то дарсҳои навбатӣ худо нигаҳдор. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. Салом дӯстони гиромӣ, забономӯзони азиз. дарси 31 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. дар дарси имрӯза барои шумо ҳарфи ё аломати мехки знакро барои шумо муаррифӣ менамоям. албатта ин аломат ё ки ин ҳарф дар забони тоҷикӣ нест. дар забони тоҷикӣ як чанд сол пеш буд дар калимаҳои дарё, масалан дар баъзе калимаҳо навишта мешуд. албатта ҳозир нест ин калима дар забони чӣ гӯям тоҷикӣ, дар забони тоҷикӣ. ва ин калима тарҷумааш дар забони тоҷикӣ ҳамон вақтое ки буд аломати ҷудоӣ талаффуз мешид, мисли дар ё, яъне ёро аз ре ҷудо карда истодааст ба гуфти худ, аммо алҳол нест дар забони тоҷикӣ. алифбои забони русӣ ҳарфи мягкий знак.
мягкий знак. Албатта вақте ҳарфи г бо ҳамроҳии ҳарфи к якҷо меоянд, талаффузи херо медиҳанд, яъне мягкий знак, яъне аломати, агар тарҷумаи ин калимаро нигоҳ кунем, аломати мулоим, аломати нарм, аломати борик, яъне тарҷумаш мешавад. аммо дар забони тоҷикӣ мягкий знак аломати ҷудоӣ тарҷума шудааст. яъне дар ин калимаҳо ҳам агар нигоҳ кунем, ҳамин маъноро гоҳ медиҳад, яъне палто, яъне торо аз ҳиҷои пал ҷудо карда истодааст. аммо маънои мягкий, мулоим, нарм, сабук, борик талаффуз мешавад, яъне тарҷума мешавад. ва ин аломат ҳам чӣ гуне ки дар бораи аломати сакта гуфта гузошта будем ду дарс пеш. аломати сакта ё ин ки твёрдый знак дар аввали калима инҳо намеояд, яъне ягон калимае нест дар забони русӣ ки ба ин аломатҳо ё ҳарфҳо оғоз ёбанд. инҳо дар мобайни калима ва дар охири калима меоянд, бисёртар дар охири калима ҳастанд. хуб, калимаи аввал палто. ин аломат ягон овозро надорад, чӣ хеле ки аломати сакта дошт, яъне твёрдый знак ягон овозро надорад. аммо вазифаи ин ду аломат ин ҳастанд ки твёрдый знак пеш аз худ бударо ғафс талаффуз бояд кунед ва мягкий знак вақте омад, ҳарфи пеш аз мягкий знак буда ками мулоим, нарм, борик талаффуз карда мешавад. агар ин мягкий знак набошад, палто талаффуз мешавад. аммо дар инҷо мягкий знак ё ки аломати ҷудоӣ, албатта мягкий знак гӯем беҳтар аст. мягкий знак вақте ки омадааст, пас дар ин сурат палто, яъне ле борик талаффуз карда шуда, леро борик талаффуз карда истодаем. палто, яъне дар забони форсӣ ё тоҷикӣ низ палту тарҷума шудааст. палту, яъне палто. хуб, калимаи дигар крават. агар ин аломат набошад, ҳамин калимаро чӣ хел талаффуз мекунем? крават. аммо вақте ки ин аломат ҳаст, пас крават. У меня один крават, яъне у меня есть один крават, яъне ман як рахти хоб ё кат дорам. крават. ва дар калимаи калсо низ калсо, яъне агар ин аломат намебуд, калсо, яъне ба пури даҳон талаффуз мешуд ҳарфи ле. вақте ки ин омадааст, дар ин сурат калсо, яъне ангуштарин, ҳалқа, доира. дар инҷо ба маънои ангуштарин омадааст. хуб, дар инҷо тарзи хондани калимаҳо ва тарҷумаи калимаҳо. хуб, ин буд дарси 31. то дарсҳои навбатӣ, худо нигаҳдор. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом дӯстони азиз. дарси 32 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ, ҳарфи э. ин ҳарф дар забони тоҷикӣ низ вуҷуд дорад ва ин ҳарф одатан ғолибан дар аввали калимаҳо меояд, дар
байн ва ё охир кам меояд ва фарқ байни ин ва ки дар аввали алифбои забони русӣ аст чист? Он борик талаффуз мешавад ва ин ғафз талаффуз мешавад. ва е. хоб калимаи ҳарфи дар аввали калима гуфта меояд ва ин ҳарфи калон аст, инаш майда, аммо ҳарду ҳарфи шакли китобӣ ҳарфи ҳастанд ва ин ду шакли дастнависи ҳарфи ҳастанд. ва экскаватор тарҷума шудааст дар забони тоҷикӣ. яъне як техникае ҳаст ки барои кофтани ҷӯйборҳову дарёҳову ва шояд кофтани замин аст ё кофтани ғор аст. ба мисли ин чизҳо истифода мешавад. электричка дар забони тоҷикӣ электричка шояд поезди электрикӣ тарҷума шавад. дар ин зери ин расмам навиштаем, дар охири дарс нишон медиҳем. яъне поезди электрикӣ гуфта, яъне поезде ки ба қувваи барқ меравад ва байни шаҳрӣ истифода мешавад. дар шаҳрҳои Русия хеле зиёд ҳастанд. яъне байни шаҳрӣ, аз ин шаҳр ба он шаҳр ё аз ин ноҳия ба он ноҳия зиёдтар истифода мешавад. аммо байни давлатӣ электричка фикр намекунам ки электричка бошад байни ду давлат. одатан байни ду давлат, байни ду кишвар поезд бо сӯзишворӣ меравад. яъне хо намедонам бензин аст, сралка аст ё ки дигар намуди сӯзишворӣ аст, ба он меравад, ба қувваи барқ намеравад. ба қувваи барқ поездҳое ки байни шаҳрӣ истифода мешавад. ва этажерка гуфта, албатта калимаи этаж аз яъне маънои табақаро дар назар дорад, яъне табақа ошёна. аммо этажерка гуфта, яъне рафчаи пойафзолмонӣ, ё ки агар ҳаминро тарҷума кунем, ҳамин чизе ки дар расм шумо мебинед, пойафзолмонак мешавад тарҷума кунем, пойафзолмонак. аммо этажерка гуфта рафча тарҷума мешавад. хо рафи китоб бошад, хо рафи барои пойафзолмонӣ бошад, хо рафи масалан дар мағозаҳо мемонанд барои маҳсулотҳое ки дар он мағоза ҳаст. этажерка гуфта, яъне рафча. ва дар ин ҷо тарзи хондани калимаҳо ва маънои калимаҳо бо ҳарфҳои тоҷикӣ оварда шудаанд. метавонед аз ин ҷо ҳам низ истифода кунед. ин буд дарси 32. то дарсҳои навбатӣ. худоҳофиз. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом дӯстони гиромӣ. дарси 33 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. мо шумо расидем ба ҳарфи ю. ин ҳарф низ дар забони тоҷикӣ вуҷуд дорад, ҳаст ва дар аввали калима бо ҳарфи калон, яъне шакли китобиаш ин хел навишта мешавад ва дар байни калима шакли китобиаш ба шакли хурд ин хел навишта мешавад. ва инҳо дар байни калима ва дар аввали калима, яъне шакли навишташ аст, яъне дар дафтар чӣ гуна навишта мешавад. хоб, калимаи аввал юбка. албатта дар забони русӣ чӣ хеле пеш ҳам гуфта будем, яъне чӣ гуна ки дар забони тоҷикӣ ва арабӣ ва форсӣ ҳарфҳои б ва д талаффуз мешаванд, дар забони русӣ ин хел нестанд. яъне дар забони арабӣ агар нафаре
аз шумо огоҳ бошад, ҳарфҳои агар хато накунам қалқала ном доранд. ҳарфҳои қалқала яъне ҳарфҳои б ва дро пурра талаффуз кардан. мисли б, д, баъд, баъд, д, баъд, сабабун, сабаб, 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 б, б. ва дар забони русӣ юбка намегӯянд. Юбка намегӯянд, балки юбка, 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 юбка. яъне байни б ва п талаффуз мекунанд. юбка. ва юбка доман, агар калта бошад, хеле ки дар баъзе миллатҳо истифода мекунанд. юбка яъне домани кӯтоҳ, аммо ин хел ба ин шакл хеле ки баъзе аз кишварҳои мусулмонишин низ истифода мекунанд. юбка яъне либоси домандор ё дома. хоб юла, юла, юла як нав бозичаи кӯдакона аст ки номаш ғирғирак, ба забони тоҷикӣ ғирғирак тарҷума шудааст. ғирғирак, юла. ва калимаи охирон ин ҳам бошад юрак, юрак, юрак. дар инҷо ҳарфи аломати зада дар о аст. юрок, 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 юрок як навъи парранда, номаш юрок. хеле ки дар мо тоҷикон масалан достак, қардостак, гунҷишк, зов, дигар дигар, яъне ба мисли ҳамун, яъне як нав парранда дар забони русӣ номаш юрок аст. хоб ин буд дарси 33-ум ва агар хато накунам, як дарсе дига мемонад аз ҳарфҳои забони русӣ. то дарсҳои навбатӣ, худо нигаҳдор. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. Салом дӯстони арҷманд. дарси 34-ум аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон ва ё ки навёдгирон. ба забони русӣ русский язык для начинающих. ва дар ин дарс охирон ҳарфи алифбои забони русиро гуфта мегузарем, ки он ҳам бошад ҳарфи я аст. я, яи китобӣ ва яи дастнавис. хоб яблоко, яблоко. дар ин ҷо ду ҳарфи о а хонда мешаванд ва аломати задан ё ударение гӯем дар ҳарфи я аст. яблоко, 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 яблоко яъне себ. хоб яйцо, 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 ц, ҳарфи ц, яйцо. яйцо яъне тухм, яйцо. яхта, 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 яхта яъне киштӣ, яъне киштӣ махсус барои варзиш ва сайру сайёҳат. яъне киштиҳои калоне ки бор мебаранд, нав киштиҳо, балки яъне як нав киштии сайёҳиро яхта мегӯянд. дар забони англисӣ фикр мекунам якт, якта ё якт, якт мегӯям. хуб дар хотирам нест. хуб яхта як нав киштии сайёҳӣ. дар ин ҷо тарзи хондани калимаҳо ва тарҷумаи калимаҳо ҳаст. метавонед аз ин ҷо низ истифода кунед. ин буд дарси 34-ум ва охирон ҳарфи алифбои забони русӣ. аз дарси оянда мебинем ё саданокҳоро мегирем, ё тарзи хондани калимаҳоро мегирем ва баъд аз он аз китоби дарога в Россию оғоз менамоем. хуб то дарсҳои навбатӣ, худо нигаҳдор.
ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом дӯстони азиз, алоқамандони забонҳои хориҷӣ. дарси 35 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. ва чӣ гуне ки дар дарси пешин як хотиррасон карда будем шуморо, як дарси дигар тарзи хондан ва навишти калимаҳо мешавад ва баъд аз он аз китоби дарога ва расию шуруъ менамоем, оғоз менамоем. албатта он китоб, яъне дарога ва расию, он барои навомӯзон аст, яъне касоне ки нав ёд мегиранд, тарзи хондани ҳиҷоҳо, ҳарфҳо, калимаҳо, яъне барои онҳо ҳастанд. ва аз китоб шуруъ менамоем. дар ин дарс бошад барои шумо садонокҳо ва ҳамсадоҳои забони русиро муаррифӣ менамоем. хоб, русский алфавит. Русский алфавит яъне алифбои забони русӣ ё алифбои русӣ. гласни гуфта садонокро мегӯянд. гласни садонок, аммо дар инҷо шакли ҷамъ аст. гласные садонокҳо ва сагласные гуфта яъне ҳамсадоҳо. сагласни ҳамсадо ва сагласные ҳамсадоҳо. чӣ гуне ки дар дарси 29 буд, агар хато накунам, гуфта будем ки ин ду ҳарф, яъне дар вақти алифбои забони русӣ дар шакли якҷоягӣ вақте мехонем, инҳо ҳарф ҳастанд дигар, яъне аз ҷумлаи ҳарфҳо дар байни ҳарф аст, аммо ҳамчун вазифа, ҳамчун амал, ҳамчун овоз, садо, вазифаву садои вазифаи ҳарфро иҷро намекунанд. инҳо аломат ҳастанд, яъне дар алоҳидагӣ аломат ҳастанд инҳо. яъне дар забони русӣ хоб 10 садонок ҳаст ва 2 аломат ҳаст ва боқимонда ҳама ҳамсадо ҳастанд. хоб, яъне садонокҳо гуфтем 10 то, яъне а, о, у, э, и, ы, е, ё, ю, я. садонокҳоро аз ҳамсадоҳо чӣ хел фарқ мекунем? садонок гуфта ҳарфҳоеро мегӯянд ки вақти талаффузи онҳо забон дар ягон ҷои даҳон намерасад, яъне на дар коми боло, на дар коми поён, на дар поёни даҳон ва на лабҳо бо ҳам мечаспанд. чӣ хеле ки ҳарфи беро талаффуз мекунем, бе, пе мечаспанд. аммо вақте садонокҳоро талаффуз мекунем, ба осонӣ аз ҳалқ берун меоянд, яъне аз гулӯ аз даҳон ночаспида, дар ягон ҷо дакка нахӯрда, яъне ба берун мебароянд. мисли а дар ягон ҷо дакка нахӯрда истодааст ва забон ҳам дар ягон ҷо начаспида истодааст. о, у, э, и, ы, е, ё, ю, я. хоб, инҳо як каме забон гӯем ки ба поён меравад, яъне гоҳо дакка мехӯрад ё ки мечаспад дар баъзе ҷое аз даҳон. бинобар ин инҳо садонокҳои иловагӣ ё ки дуюмдараҷа ҳастанд. яъне садонокҳои аслӣ дар забони русӣ инҳо ҳастанд, 6 то ҳастанд. ва инҳо чаро инҳоро аз ҷумлаи садонок мегӯянд? зеро ки дар таҳти ҳамин ҳарфҳо яке аз ҳарфҳои садонок мавҷуд ҳаст. хоб, мисли чӣ? мисли мисли ин ки ҳарфи е аз чӣ пайдо шудааст? е аз е, и,
ҷамъи э баробари хуб е. хуб ва ҳарфи ё yi ҷамъи ёки дар забони русӣ икратке ҳамроҳи о баробар ё. ҳарфи ю чӣ хел пайдо шудааст ёки бигӯем аз кадом ҳарф иборат аст? аз yi ёки икратке бо ҳамроҳи у баробари ю. ва ҳарфи я низ ҳамин хел икратке ҳамроҳи а баробари я. аз ҳамин хотир инҳоро садонок мегӯянд, ба хотире ки дар зери ҳар яке аз ин ҳарфҳо ҳарфҳои садонок ноҳуфта ҳастанд, яъне мавҷуд ҳастанд. хуб ин буд дарси 35. агар фаҳмо бошад дар ин ҷо таърихи пешинаро мондаем. ин таърих аз дарсҳои пешина аст. агар фаҳмо бошад хеле хушҳол ҳастем ва агар нофаҳмо бошад метавонед дар зери ин видео нависед, боз мефаҳмонем. ин буд дарси 35. то дарсҳои навбатӣ худо нигаҳдор. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом дӯстони арҷуманд, забономӯзони гиромӣ, алоқамандони забонҳои хориҷӣ. дарси 36 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон ва охирон дарси русӣ барои навомӯзон аст. аз дарси оянда тибқи ваъдаи пешакӣ аз китоби даррога в Русию оғоз менамоем. ин китоб шакли электронияш дар интернет ҳаст. барои касе агар лозим бошад метавонад аз Google ҷустуҷӯ кунад, даррога в Русию PDF нависед, мебарояд. агар ба шарте наёфтед метавонед ба саҳифаҳои мо дар сомонаҳои иҷтимоӣ муроҷиат намоед. шакли PDF-и ё як электронии ин китобро барои шумо равон мекунем. ва ин китоб «Дорога в Россию. Учебник русского языка. Элементарный уровень», яъне сатҳи ибтидоӣ. сатҳи ибтидоӣ яъне манзур барои навомӯзон ёки барои мубтадиён, барои касоне ки дар сатҳи аввал қарор доранд. ва ин китоби якумаш аст. ин китоб тахминан 2 ҷилд ё 3 ҷилд аст. мо аз ҷилди якум оғоз менамоем. дарси оянда албатта. ва ин дарс мехоҳем барои шумо тарзи навишт ва хондани калимаҳоро пешкаш намоем, чӣ гуне ки дар дарсҳои пешин ва дар забонҳои арабӣ, англисӣ ва туркӣ ин корро анҷом додем. ва дар ин дарси русӣ ҳам мехоҳем инро анҷом диҳем ва аз дарси оянда ба китоб руҷӯъ менамоем. албатта гумон дорам ё тахмин мезанам ки ин 36 дарс барои навомӯзон, барои начинаёших кифоягӣ мекунад ва аз дарси оянда ба китоб мепайвандем, яъне аз китоб оғоз менамоем ва дарсҳоро аз китоб шурӯъ менамоем. хуб, касоне ки дарсҳои арабӣ ва
англисӣ, туркӣ моро пайгирӣ кардаанд ва карда истодаанд, медонанд ва гуфта будем ки дар дарсҳои пешин ки дар ибтидо, яъне дар аввал калимаҳоро меорем ва бо тире онҳоро ҷудо менамоем ва ин маънои онро дорад ки дар ин ҷо ҳиҷо ҳаст, яъне як ҳиҷо, ду ҳиҷо, се ҳиҷо, яъне ҳар калимае ки дар байн бо тире ҷудо шудааст, пас он маънои онро дорад ки он калима аз он қадар ҳиҷо иборат аст. Мисли калимаи велосипед аз 4 ҳиҷо иборат аст. велосипед, велосипед. ва бо ранги сурх инҷо асли калимаро овардаем, яъне асли калима чӣ хел навишта мешавад ва дар байни қавс бо ҳарфҳои тоҷикӣ тарзи хондани калимаро овардем ки он калима чӣ хел хонда мешавад ва баъд аз он маънои он калимаро овардаем. хоб суханро ба дарозо намекашем, аз баски вақт танг аст, шурӯъ менем ба хондани калимаҳо. аптека, аптека, дорухона. август, август, моҳи август. адвокат, адвокат, ҳимоягар, ҳимоятгар. брат, брат, бародар. албатта калимаи брат агар дар охираш мягкий знак ояд, брат, брат, брат гирифтанро мегӯянд. албатта дар ин ҷо брат бе мягкий знак омадааст, пас маънояш брат, яъне бародар аст. бабушка, биби. билет, чипта. велосипед, дучарха. вода, об. виза, раводид. где, дар куҷо, куҷо. город, шаҳр. гостиница, меҳмонхона. дорога, роҳ. ден, рӯз. да, бале, оре. египет, миср. если, агар. еда, хӯрок. ёж, хорпушт. ёлка, арча. ёмкост, ёмкост дар ин ҷо ғалат навиштаем. ёмкост, ёмкост, ғунҷоиш, зарфият, иқтидор, имконият. жолтӣ, зард. железа, железа, оҳан. жена, зан, ҳамсар, завҷа. закон, қонун. зуб, дандон. завтрак, субҳона. или, ёки, ёинки, ва ё. и, ва. игра, бозӣ. ёд, як навъи дору, ёд. йемен, йемен, йемен яъне яман. йогурт, яъне йогурт, йогурт. как, чӣ хел, чӣ гуна, чӣ тавр. комната, утоқ, ҳуҷра. кто, кӣ, кист. лук, пиёз. луна, моҳтоб. лампа, чароғ. молоко, шир. мало, кам, андак. мама, оча. нож, корд. народ, мардум, халқ. наш, аз они мо, аз мо, амон. амон яъне дар ин ҷо як исм ҳатман бояд биёяд. мисол гап китобамон, дафтарамон. он, вай, ӯ, он. один, як. они, онҳо, вайҳо, эшон. пятница, ҷумъа, одина, рӯзи ҷумъа. папа, дада. подруга, подруга, дугона. рубашка, курта, пироҳан. рассказ, ҳикоя, нақл, баён, баёнот. работа, кор. спасибо, ташаккур. скажи, бигӯ, гап зан. сказка, сказка, қисса, афсона. ты, ты дар ин ҷо ти овардаем, албатта дар забони тоҷикӣ и, ӯ,
нест. Бинобарин мо чӣ хеле гуфтем дар боло, дар байни қавс бо ҳарфҳои тоҷикӣ тарзи хондани онҳоро овардаем. Ти намешавад, балки ты, ту, там дар онҷо, тут дар инҷо, утро субҳ, пагоҳӣ, бомдод, утюг дарзмол, уту, урок дарс, супориш, фото сурат, акс, расм, фрукт мева, флаг парчам, байрақ, хорошо хуб, нағз, холодно ду ое ки дар охир аз инҳо а хонда мешавад, аммо ое ки ударение ҳаст, яъне аломати зада аст, пас вай о хонда мешавад. Холодно хунук, сард. цар шоҳ, подшоҳ. яъне ҳарфи ц дар забони тоҷикӣ нест, бинобарин бо т ва с овардаем онро. цар шоҳ, подшоҳ, цел мақсад, ният, мурод, центр марказ, четверг панҷшанбе, рӯзи панҷшанбе, чай чой, число яъне шакли танҳоаш ҳаст ва числа яъне шакли ҷамъаш, яъне ададҳо. дар инҷо шакли танҳои калима аст. число яъне адад, рақам. хоб шапка кӯлоҳ, шкаф ҷевон, шарф гарданбанд. ва байни ин ҳарф яъне ше ва ше чӣ фарқият аст дар дарсҳои пешин ба фикрам гуфта будем. ше ба пурии даҳон аст ва ше борик аст, яъне инаш ғафз талаффуз мешавад, инаш борик талаффуз мешавад. яъне шарф дар инҷо щётка, щедрост, щит, щётка, щедрост, щит, щётка чуткаи қаламу, щедрост кушодадастӣ, саховат, щит сипар, объезд по значению глагола объехать, объездить, яъне агар ба маънои феъл истифода шавад, дар ин ҳолат ба маънои объехать ва объездит аст. яъне феъли ин калима яъне аз объездит аст, яъне он исм аст ва ин объездит феъл. хоб савора давр зада гузаштан, аз паҳлӯи чизе гузаштан, пеш гузаштан, роҳи давродавр ё тай кардан ё аз ҷое убур карда гузаштан. объявление эълон, съёмка суратгирӣ, наворбардорӣ, нақшагирӣ. мыла яъне собун. дым яъне дуд. пылесос чандкашак, гардкашак. тетрад дафтар. соль дар ин ҷо агар дар хотир дошта бошед дар бораи мягкий знак гап зада будем ки вақте ки мягкий знак омад, ҳарфи пеш аз он мулоим ёки борик талаффуз мешавад. агар набошад сол, агар вақте ки ҳаст соль намак, кров хун. этаж ошёна. этажёрка дар ин ҷо хато шудааст. этажерка аст. этажерка рафча, пойафзолмонак. это ин.
юбка, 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 доман, либоси домандор. Юла, юла, ғирғирак, бозичаи бачагона. Юрок, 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 юрок як навъи парранда. Яблоко, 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 яблоко себ. Яйцо, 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 тухм. Яхта, яхта, яхта киштӣ, махсус барои варзиш ва сайру сайёҳат. яъне як нав киштие ки барои сайёҳат ва варзиш истифода мешавад. хоб ин буд дарси 36 ва аз дарси оянда, яъне ба ҳамин дарсҳои русӣ барои навомӯзони мо ба анҷом расид ва аз дарси оянда як лоиҳаи ҷадид, як курси ҷадид оғоз меёбад ки он ҳам бошад, чӣ хеле дар аввали дарс гуфтем, аз китоби дарога в Россию худо хоста бошад оғоз менамоям. то дарсҳои навбатӣ, худо нигаҳдор. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом бародарону хоҳарони гиромӣ, ҳамватанони арҷуманд, забономӯзони азиз. дарси якум аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ: а б б в в г г д д э ё ж з и кратка к л м н о п р с т у ф خ ц چ ش твердый знак мягкий знак ю я. ин буд
дарси якум то дарси навбатӣ худо нигаҳдор. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом ҳамдиёрони азиз, забономӯзони гиромӣ. дарси дуюм аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи а. абрикос. абрикос. дар забони русӣ ударения мегӯянд, ба забони тоҷикӣ аломати зада тарҷума мешавад. ударения гуфта яке аз ҳиҷоҳои калимаро назар ба дигар ҳиҷоҳо дароз кашидан, инро ударения мегӯянд. абрикос. абрикос. ударения дар калимаи абрикос дар ҳиҷои охирон аст. абрикос. абрикос. автобус. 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 арбуз. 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 абрикос зардолу, автобус автобус, арбуз тарбуз. дар забони русӣ баъд аз ҳарфи в агар ҳарфи т ояд, пас ҳарфи в ф талаффуз карда мешавад. мисли калимаи автобус. автобус менависем ва автобус мехонем. ва дар калимаи вторник, яъне сешанбе, вторник менависем ва вторник мехонем. дар калимаи всё, всё, ҳама, всё, ҳама менависем всё, аммо талаффуз мекунем всё, всё, ҳама, яъне ки тамом тарҷума мешавад. ин буд дарси дуввум. то дарси навбатӣ худоҳофиз. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом ҳамдиёрони азиз, забономӯзони гиромӣ. дарси саввум аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи б. б. банан. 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 баран. баран. брат. брат. банан мавз банан. баран гӯсфанд. брат бародар. ин буд дарси саввум. то дарси оянда худо нигаҳдори шумо буд. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом дӯстони арҷуманд, забономӯзони бениҳоят азиз. дарси панҷум аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи г. г. глаз. глаз. глаз чашм. гранат. гранат. гранат анор. груша. груша. груша нок. муруд. ин буд дарси панҷум. то дарси навбатӣ худо нигаҳдори якояки шумо буд. ба ёди зулҷалоли бебаҳоям
ба ёди зулҷалоли бебаҳоям биёрам ин суханҳо бар забонам. салом ҳамдиёрони азиз, забономӯзони гиромӣ. дарси шашум аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ. ҳарфи д. д. дедушка, дедушка, дедушка бобо. дерево, дерево, дерево дарахт. дом, дом, дом хона манзил. ин буд дарси шашум. то дарси баъдӣ худо нигаҳдори шумо бод. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом ҳамватанони азиз, забономӯзони гиромӣ. дарси ҳафтум аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ. ҳарфи э. э. египет, египет, египет миср. еда, еда, еда таом хӯрок. если, если, если агар. ин буд дарси ҳафтум. то дарси оянда худоҳофиз. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом дӯстони азиз, забономӯзони арҷуманд. дарси ҳаштум аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ. ҳарфи ё. ё. всё, всё. ёж, ёж. ёлка, ёлка, ёлка. ҳарфи в дар ин ҷо ф талаффуз шуда истодааст. ҳарфи в вақте ки баъд аз ҳарфи в ҳарфи с ояд ё ҳарфи т ояд, дар ин сурат ҳарфи в ф талаффуз карда мешавад. лекин дар ин бора, дар хусуси ин қоида дар дарсҳои оянда ба шакли муфассал хоҳем гуфт. всё тамом. маъзарат. всё гуфта маънояш тамом. ёж маънояш хорпушт. ёлка маънояш арча. ин буд дарси ҳаштум. то дарси навбатӣ худо нигаҳдор. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом дӯстони арҷуманд, забономӯзони гиромӣ. дарси нуҳум аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ. ҳарфи ж. ж. жарка, жарка, жарка гарм. жираф, жираф, жираф зарофа. журнал, журнал, журнал ё шакли ҷамъаш журналы, журналы.
журнал, маҷалла. ин буд дарси нуҳум. то дарси навбатӣ, худоҳофиз. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом ҳамдиёрони азиз ва забономӯзони гиромӣ. дарси даҳум аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ, ҳарфи з. з. завод, завод, завод. заяц, заяц, заяц. земля, земля, земля. завод корхона, заяц харгӯш, земля замин. ин буд дарси даҳум. то дарси навбатӣ, худоҳофиз. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом ҳамватанони гиромӣ, забономӯзони арҷманд. дарси 11 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ, ҳарфи и. и. ишак, ишак, ишак. хар. итти, итти, итти. рафтан. инжир, инжир, инжир. анҷир. ин буд дарси 11. то дарси навбатӣ, худо нигаҳдор. дуруд ҳамдиёрони азиз ва забономӯзони муҳтарам. дарси 12 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ, ҳарфи и кратке. и краткое, и краткое. ва садои ёки овози иро дорад. найти, найти, найти. найти кофтан, ҷустуҷӯ кардан, пайдо кардан. йемен, йемен, йемен. йемен кишвари яман, давлати яман ки дар тарафи ҷануби саудӣ аст, кишвари саудӣ. ва калимаи йогурт, йогурт, йогурт. йогурт ба забони шумо нест йогурт тарҷима шудааст. вай аз ҷурғот ва дар дохилаш баъзе мевагиҳо низ ҳаст. аз ҷурғот тайёр карда шудааст. яъне ҷурғоти ширин ҳам гӯем мешавад ё ин ки ҷурғоти мевадор. лекин дар тарҷумаҳо нигаҳ кардам йогурт тарҷима шудааст. ин буд дарси 12. то дарси навбатӣ, худо нигаҳдор. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом ҳамдиёрони азиз, забономӯзони гиромӣ.
дарси 13 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи к. к, карова, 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 гов. картофел, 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 картошка ё себи заминӣ. кружка, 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 ҷом, ҷоми фулӯзӣ ё сафолии дастадор. гилосак низ омадааст дар баъзе луғатномаҳо. ин буд дарси 13. То дарси навбатӣ, худо нигаҳдор. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом омӯзандагони гиромӣ, ҳамдиёрони арҷманд. дарси 14 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи л. л, л. лев, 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 шер. лимон, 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 лимон. мо тоҷико лимон ҳам мегӯем, лекин дар забони тоҷикӣ форсӣ лимӯ мешавад. лимӯ. лук, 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 пиёз. хуб, ин буд дарси 14. то дарси навбатӣ, худоҳофиз. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом забономӯзони гиромӣ. дарси 15 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи м. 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 медвед, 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 хирс. машина, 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 мошин. морков, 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 сабзӣ ё бехӣ ва зардак низ дар луғатҳо омадааст. ин буд дарси 15. то дарси дигар, худоҳофиз. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом бародарон ва хоҳарони забономӯз. дарси 16 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи н. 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 насос, насос, насос. насос дар забони тоҷикӣ низ насос гуфта мешавад, ном бурда мешавад. ножница, ножница, ножница. ножница шакли танҳои калима аст. дар инҷа ножници омадааст. ножници, ножници, ножници.
қайчи, миқроз. Насарок, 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 насарок. Насарок, насарок як намуд ҳайвон. фикр мекунам дар куҷои дар кадом фарҳанге ё китобе дида будам ки як шоха тарҷума карда буданд ё навишта буданд, лекин насарок ба забони тоҷикӣ насарок аст ва шояд як шоха низ гӯянд ин ҳайвонро. ин буд дарси 16 то дарси навбатӣ. худо нигаҳбон. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. дуруд ҳамдиёрони азиз, забономӯзони гиромӣ. дарси 17 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи о. о о овоши, овоши, овоши. овоши сабзавот мешавад. шакли ҷамъи калима аст, шакли танҳо овош, овош. лекин дар худмон дар забони тоҷикӣ яъне чи ба шакли танҳо ё чи ба ҷамъ сабзавот мегӯем. яъне сабзавотҳо ба ростӣ нашунавидам ман. сабзавот, овоши сабзавот. адин, адин, адин. адин рақами як, як. ачки, ачки, ачки. ачки айнак. мо тоҷикон дар бисёре ҳолат ачки низ истифода мебарем, лекин ачки ба забони русӣ аст, ба забони тоҷикӣ ва форсӣ айнак мешавад. ин буд дарси 17 ва то дарси навбатӣ. худоҳофиз. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом омӯзандагони гиромӣ. дарси 18 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи п. п п. петух, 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 петух. хурус. пирамида, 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 пирамида. ба забони русӣ ҳам пирамида мешавад, ба забони тоҷикӣ ҳам пирамида мегӯем. гоҳ аҳром ҳам истифода мешавад. калимаи аҳром агарчанде калимаи арабӣ аст, лекин дар забони тоҷикӣ гоҳо калимаи аҳром низ истифода мешавад. пирамида як чихе ки дар расм мебинем, як кӯҳи чоркунҷашакл дар миср ҷойгир шудаанд. сета ё чорта ҳастанд. сета бузург аст ва дута ё сета дигар кӯчак хурд хурд ҳастанд. бинобар ин инҳо ҳамаашонро аҳромот мегӯянд. ба забони арабӣ аҳромот ё ба забони тоҷикӣ гоҳо аҳромҳо истифода мешавад. помидор, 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 помидор. помидор ба забони тоҷикӣ помидор истифода мекунем. яъне мо тоҷикон, мардуми тоҷик, тоҷикистониён помидор истифода мекунем. агарчанде калимаи русӣ аст, ба забони тоҷикӣ, форсӣ, яъне адабии тоҷикӣ ё фотилаҷон мешавад ё фотимаҷон. фотимаҷон яъне каме ба
забони ба номи инсон ё ба номи духтар вобастагӣ дорад, лекин фотилаҷонаш каме муносибтар аст. фотилаҷон. ирониҳо гӯҷафарангӣ мегӯянд. гӯҷафарангӣ. помидорро гӯҷафарангӣ мегӯянд. хуб, ин буд дарси 18. то дарси навбатӣ. худоҳофиз. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом дӯстони арҷуманд. дарси 19 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи р. рубашка, курта, пироҳан. рис, биринҷ. риба, моҳӣ. ин буд дарси 19. то дарси навбатӣ. худоҳофиз. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом, забономӯзони азиз. дарси 20 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи с. сердца, дил. қалб ҳам мегӯем. қалб аз забони арабӣ гирифта шудааст. слон, фил ё пил. стул, курсӣ ё сандале. дар забони мо тоҷикон гоҳо стал мегӯям, ки стол мегӯем, ё ки стул мегӯем. ҳамаш ба забони русӣ ҳастанд. ба забони тоҷикӣ, ба забони русӣ стол, стул, ба забони русӣ стол, стул, ба забони тоҷикӣ мизу курсӣ мешавад. мизу курсӣ. хуб, ин буд дарси 20. то дарси навбатӣ. худоҳофиз. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом, забономӯзони гиромӣ. дарси 21 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи т. тарелка, лаъли ё табақ. телефон, дигар дар ҳама забонҳо тақрибан телефон тарҷума мешавад. тетрад, дафтар. хуб, ин буд дарси 21. то дарсҳои навбатӣ. худо нигаҳдор. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом, донишомӯзони азиз. дарси 22 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон.
алифбои забони русӣ ҳарфи у укроп укроп ба забони тоҷикӣ шибит мешавад, гарчанде ки аксари тоҷикон укроп мегӯянд. укроп тарҷумаи укроп шибит аст. шибит. утюг ба забони тоҷикӣ утӣ ё уту ё дарзмол, яъне уту низ ҳаст тарҷумаш ва дарзмол низ мегӯянд ва утӣ низ омода аст. уха гӯш. хуб, ин буд дарси 22. то дарсҳои навбатӣ, худоҳофиз. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом дӯстони азиз, забономӯзони арҷуманд. дарси 23 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи f. flag тарҷумааш байрақ. фотоаппарат суратгирак ё ҷиҳози аксбардорӣ. фрукти ҷамъ аст, калимаи меваҳо тарҷумаш мешавад, лекин танҳо шакли танҳош дар инҷа навишта шудааст фрукт. фрукти мева ё меваҳо. хуб, ин буд дарси 23. то дарсҳои навбатӣ, худо нигаҳдори шумо бод. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом донишомӯзони гиромӣ. дарси 24 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. хоб, мо шумо расидем ба ҳарфи ха. алифбои забони русӣ ҳарфи ха. хлеб. хоб, хлеб, нон. холодильник. яхдон ё хунуккунак. хурма. хурма ба забони тоҷикӣ хурмо. маълумоти амиқ надорам ки калимаи хурмо аз забони тоҷикӣ ба забони русӣ гузоштааст ё аз русӣ ба тоҷикӣ. хулос, ҳамин меваро дар забони русӣ хурма мегӯянд ва ин дар забони тоҷикӣ хурмо аст. хоб, ин буд дарси 24. то дарсҳои навбатӣ, худо нигаҳдор.
به نام خداوند بخشاینده مهربان. سلام دانش آموزان گرامی. درس 25 است از سلسله درس‌های روسی برای نوآموزان. الفبای زبان روسی حرف ц. این حرف در زبان تاجیکی در الفبای زبان تاجیکی حاضره وجود ندارد. آن با طرف دندانهای پیش تلفظ کرده می شود. ц زبان را در دندانهای پایانی، یعنی در دندانهای پیش قسم پایانی میگذاریم و مثل اینکه ت و س میگوییم. ت و س رو اگر تیز تلفظ کنیم ц میشود. ц. خب این حرف شبیه خود را در الفبای زبان عربی دارد، ولیکن 100% نه، یک کمی مانندی دارد. مثل حرفی س نقطه س با دندانهای پیش تلفظ کرده می شود، لیکن در زبان عربی ت و س نمیگوییم، س توقع س، ولیکن این ц است. ц حرفی ц. цветок گل. خب цирк با زبان تاجیکی هم سیرک میگویند، ولیکن سی عادی، یعنی سی که در زبان تاجیکی است، من اینجا سیرک بینای مدوری صحنه اش واقع در مابین و گرداگردش نشستگاه که در آن هر گونه مشق ها نشان میدهند و حیوان ها را بازی می‌دارانند. یعنی یک بینایی هست که صحنه‌اش در بین تماشابینان است، در بین تماشابینان، و در اینجا هر گونه نقش آفری و حیوان ها نیز در اینجا گاه بازی، حیوان ها را نیز گاه بازی می‌دارانند. این رو سیرک میگویند. خب цыпленок چوجه و زبان تاجیکی چوجه. خب این بود درس 25. تو درس های نوبتی خدا نگهداری یکایک شما بود. به نام خداوند بخشاینده مهربان. سلام دانش آموزان گرامی، زبان آموزان عزیز. درس 26 است از سلسله درس‌های روسی برای نوآموزان. الفبای زبان روسی حرف چ کتابی و چ دست‌نویس. чайник به زبان تاجیکی چوینیک. گاه در بعضی منطقه ها این را شاید قربایی گویند. قربایی، نمیدونم این کلمه از کدام زبان گذشته است. به زبان ادبی چوینیک می شود. خب چه
си. дар ин ҷо калимаи часи а дорад, ча си, лекин а хонда намешавад. байни и ва э ки хонда мегӯем, и ва э хонда мешавад. че си, че си, че си, че си, че си, че си, си ы, че си, че си, че си, че си, че си. часи соат. хоб чашка, чашка, чашка. чашка ба забони тоҷикӣ пиёла ё косачаи хурде ки мисли пиёла аст, яъне косачаҳои хурде ки барои шӯрбохӯрӣ ё касе агар дар туркиё зиндагӣ карда бошад, косачаҳои хурд барои шӯрбохӯрӣ доранд, яъне ба ҳамон шакл, ба ҳамон монанд, ҳамонҳоро чашка мегӯянд. чашка ба забони русӣ, косача ё пиёла ба забони тоҷикӣ. ин шакле ки дар ин расм аст, гоҳо мо шумо кружка мегӯем, лекин ин кружка нест. кружка нест, калимаи русӣ аст, як камтар бузург аст. аз ин шашка дида, аз ин пиёла дида каме бузург аст, онро кружка мегӯянд. лекин ба ин шакл монанд, ба ин монандро чашка мегӯянд. хоб ин буд дарси 26-ум. то дарсҳои навбатӣ, худоҳофиз. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом донишомӯзони гиромӣ. дарси 27-ум аст аз силсила дарсҳои рӯсӣ барои навомӯзон. алифбои забони рӯсӣ ҳарфи ша, ша, ша. ҳарфи ша тарзи китобиаш ва тарзи навишт, яъне дастнавис, чӣ гуна дар дафтарҳо навишта мешавад. шарф, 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 шарф гарданбанд. шкаф, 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 шкаф ба забони тоҷикӣ ҷевон. шоколад, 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 шоколад. дее ки дар калимаи шоколад аст, ба прагӣ талаффуз намешавад, байни т ва д талаффуз мешавад. мисол шоколад, шоколад, шоколад. касоне ки агар аз забони арабӣ бохабар бошанд, дар забони арабӣ калимаи ҳарфи д аз ҳуруфи қалқала аст. дар забони русӣ чунин нест, яъне ҳарфи д шоколад талаффуз намешавад, балки шоколад, шоколад, яъне байни т ва д талаффуз мешавад. хоб шоколад дигар дар ҳама забонҳо тақрибан тарҷумааш шоколад аст. ин буд дарси 27-ум. то дарсҳои навбатӣ, худоҳофиз. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом ҳамзабонони азиз, донишомӯзони гиромӣ. дарси 28-ум аст аз силсила дарсҳои рӯсӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи ша, ша,
дар забони русӣ ду намуд ҳарфи ша аст, яъне ду ше аст. яке аз онҳо ша ғафз яъне талаффуз мешавад ва яке аз онҳо ки инаш ҳаст ша яъне борик талаффуз мешавад. дар забони русӣ яъне мягкӣ ва твёрдӣ гуфтани гап ҳаст, яъне мулоим гуфтор ё тунук гуфтор ё борик гуфтор ва ғафз гуфтор яъне ғафз талаффуз мешавад. инаш бошад борик яъне мулоим ша. хоб ша китобиаш ва ҳарфи ша дастнавис. щётка чутка низ тарҷума шудааст ва дар бисёри аз қомусҳо қаламму мегӯянд. қаламму. албатта қаламму ба он щёткаҳое мегӯянд ки яъне як мисли қалам даста доранд ва дар сараш яъне мисли ин пашмак ёки зиҳмонанд як моддае дорад. мисли щёткаи дандоншӯӣ мегӯем мо, яъне ана онро қаламму гуфта мешавад. валокин ҳамин калимаи щётка дар ҳама ҷо қаламму тарҷума шудааст, яъне чӯтка ва қаламму. шит сипар, яъне як олати ҷангӣ ки дар ҷанг истифода бурда мешавад барои дифоъ аз худ. шит сипар. шука як навъи моҳӣ аст, ва онро дар баъзе аз фарҳангҳо ё қомусҳо ё луғатномаҳо гӯем шуртан ва пайк ва ардакмоҳӣ тарҷума шудааст. шуртан, пайк ва ардакмоҳӣ. хоб ин буд дарси 28. то дарсҳои навбатӣ. худоҳофиз. ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом дониш омӯзони гиромӣ, ҳамдиёрони азиз. инак дарси 29 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. дар ин дарс мо ҳарфи твердизнакро барои шумо муаррифӣ менамоем. аслан ҳарф дар забони русӣ дар байни ҳарфҳои алифбо вақте меояд, мо ҳамчун ҳарф онро мешиносем, яъне шаклан ҳарф аст. яъне алифбои забони русӣ яъне ҳарфи твердий знак мо гуфта метавонем, аммо ҳамчун овоз ё ҳамчун вазифаи ҳарфро иҷро намекунад. ин чӣ гунае ки аз номаш маълум аст, твердий знак яъне аломати сакта, ба забони тоҷикӣ аломати сакта тарҷума шудааст. яъне чунки дар забони тоҷикӣ яъне калимаҳое ҳаст ки мисли калимаи саъд, баъд, бинобар ин сакта яъне истода ва ҳарфи дигарро талаффуз кардан дар забони тоҷикӣ чунин тарҷума шудааст. аммо дар забони русӣ твердӣ гуфта маънои твердӣ яъне дурушт, сахт, ғафзро медиҳад. маънои ғафз, дурушт ва сахтро медиҳад. знак гуфта аломатро мегӯянд, яъне твердий знак
علامتی درشت، علامتی سخت، علامتی غفص. خب غفص هم ترجمه کنیم میشود. این علامت در اول کلمه نمی آید، یعنی در بین می آید و در گاهی در آخر کلمه می آید. خصوصا در زبان توجیکی در آخر شاید زیادتر باشد. خب کلمه آبیزد، خب این وقتی که می آید وظیفه‌اش چی است؟ وظیفه‌اش این است که حرفی که پیش از این حرف می آید، مثل حرف ب، حرفی که پیش از علامت تیورد زنگ می آید، اون کمی غفص تلفظ کرده می شود. غفص، درشت، سخت. به همین خاطر تیورد یعنی سخت، درشت نامگذاری کردن این علامت را. خب آبیزد، اگر این نباشد چی؟ اگر نباشد ابیزد خونده می شود. بنابراین این علامت در اینجا آمده است که دو هجا را از هم جدا کند و هجای یکم غفص تلفظ کرده می شود و هجای دوم باریک و طبیعی تلفظ کرده می شود. آبیزد. در زبان روسی دو علامت وجود دارد که یکی دلالت به غفص یا درشت تلفظ کردن حرفی پیش از اون حرف می آمدگی می دهد و علامت دیگر میخک زنک. میخک گفته ملایم،